ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. дӯстон, имрӯз 5 июни соли 2026 як навори зинда, видеои зинда кардам барои шумо. хоҳишманд ҳастам меҳмоное ки навбинед, як донаи подписатсия кунед, лайкора фаромӯш накунед. ҳатман барои қабули реклама метавонед ки дар рақамҳои рӯи наварда дар ватсап, имо, телеграм дигар метавонед ки муроҷиат. агентства дар хизмати шумо аст дӯстон. дар як чанд канал мегирем, хонаҳои шуморо низ дар фурӯш мегзорем. эълони якум чие дӯстон? хонаи фурӯшие бинед ки дар райони Фархор аст, дар калхози Калимаркс меган, дар ҷамоати Хуросон дӯстон. Тоҷикистони 2 дар райони Фархора, ин тараф ободай дӯстон. район даи хонаи бача иборат аз 9 сотиқ ва 6 ҳуҷра, як тоигар душонага ки 3 ҳуҷрак аст, яъне ки нияти душонага каге. метавонед ки шумо дӯстон ами 3 ҳуҷраи дар ҳисоби коробка будара душонага кунед. ана ин 3 ҳуҷраи дигар дӯстон ки ҳолат состоянӣ хуб аст, метавонед шумо даромада зиндагӣ кунед. халос. рақамҳои 559 88 88 89 акамон дар ҳамин рақамҳо чӣ дора? ватсап дора бардоро. 3 ҳуҷраи нотамом, яъне расчёти душонага. боз як 10,000 дона хишти дигар ночинда аст. ин боз плюс кори шумо мешавад, касе ки харидорӣ кунад. агар ана ҳамин хиштое ки дар поён дида истодаем, 10,000 дона хишти ночинда. ва як оғилхонаи 14 метраи дигар дорад ки манзили макони обод аст. ин тарафҳо дӯстон, ҷои зисти хуб. масъалаи обу свет бигзарем дӯстон, тамоман проблема нест, яъне ки мушкил намешавад. ҳуҷраҳо ҳамаш 3 ҳуҷраи дар боло буда омода аст. ин 3 ҳуҷраи дигар ки расчёти душонага гирифтага ҳисоби коробка дӯстон. калидор дорад, ҳамом, ҳоҷатхонаш ҳамаш ҳаста дӯстон. ва плюс ин боз як мағозаи дигар дорад, 6/4 дӯстон. ина марҳамат аз номи канали агентства. ҳатман занг бизанед. муомилаи бениҳоят зебо дорад. нарха 650,000 сомонӣ айни ҳол гуфта истодан. муомилаи хуб аз номи канали ман. дӯстон, аз нуқтаи назар як фикр кунед. хито оғили 14 метра, як мағозаи 6/4 дигар, 3 ҳуҷрае ки дӯстон айни ҳол дар ҳисоби коробка, яъне ки нотамом, расчёти душонага гирифтагӣ, ва 3 ҳуҷраи дигар дар ҳисоби олӣ даромада зиндагӣ мекунен. ман фикр мекунам ки нарх навои хишта арзанда. боз рафта аз наздик бубинед, хубтар мешавад дӯстон. эълони дуюм мегзарем. уҷа саросима шидам. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор аст дӯстон, дар деҳаи уртабус. иборат аз 7 сотиқ ва 2 дар хонаи дигар дорад. як тои дигар подвал дорад дӯстон, ки бояд срочно савдош кунам. мега рости гап да қарзоғотидагием хадам. ина марҳамат дӯстон. рақамҳои 005 47 62 акамон ватсап дорад, муроҷиат кунед ҳатман. ва рақамҳои 789 47 62 дар ин ҳам ватсап аст. ина марҳамат бардоро. ҳолати хона бад нест. нархаш 380,000 сомонӣ гуфта истодаанд. боз муомилаи зебо аз номи канали ман аст. калидор дорад, ҳаммом дорад, обу барқаш ҳаст, мактаб дар наздикиаш аст дӯстон. 2 намуди об аст. як навъи об качайне бардоро, як тайгаш ами дар чашма, яъне ки меояд оби ошомиданӣ тоза, хулоса оби ширин. дӯстон, бисёр ба таъриф кардани ман шарт нест. ҳуҷраҳоро худтон метавонед ки тамошо кунед ва фикру ақидаҳои хуби худтонро дар комментариҳо ҳатман нависонед. меҳмонон, хоҳиш мекунам лайкора бизанед. ҳатман дар канали мо обуна шавед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. гирду атрофи хона маҳкам, ҳуҷҷатҳо тайёр омода кардагӣ. ина марҳамат. касе ки харидор бошад, аз номи канали ман занг занед. муомилаи бениҳоят хуб карда мешавад. 2 рақам аст дӯстон, фаромӯш накунед. анаи тарафта бо дӯстон метавонед ки ягон чиз дига хитом бикунед. хулоса ин тарафам ободай манзил, макони хуб, шаҳри ҳисор, деҳаи уртабус. ина марҳамат дӯстон.
мегзарем ба эълони деюмон. бибинед, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб аст. Аз наздик рафта видеонавори зинда кардам. шербачӯҳӣ дар Кӯлоб буда худтон 100% медонен инҷа чӣ хел ҷойи обод аст ва касоне ки шаҳри Кӯлоб омаданӣ ҳастен, аз як кас декас боз пурсон шавен ҳатман. намеём ки ҳавои биёни зиндаӣ кунем. бардору шаҳри Кӯлоб бениҳоят шаҳри зебо аст. худам ай патсани калон шудагиам, то ҳамчина ягон гила надорам ростӣ. инами 3 ҳуҷра 3 сотихи дигар бо пилси замин дорад. бардорҷуно, хона ба кирпиши пухтагӣ кардагай бениҳоят маблағи калон дар ҷо сарф шудагай. бениҳоят дӯстон, 285,000 сомонӣ нархи охиронашане. рақамҳои 929 35 35 29 бардор ману ватсап дорад ва ҳамдасти ина марҳамат муроҷиат кин. хона рӯ па рӯи автодром аст дӯстон, автодром ки шумо барои автомобили худтон вай мегирин. ҷои правагирия хулоса. кадоми намуди категория агар бихоен амҷа мен мегирин. 2 сомон раҳай дӯстон, то бозор, то сентри шаҳри Кӯлоб дӯстон 2 сомони раҳ аст. ҳуҷраҳо бад нестанд. бениҳоят маблағи зиёд сарф шудагай. танҳо ба дару тирезаҳо дӯстон, дару тирезода 12,000 сомонӣ расход шудагай. адкосоша бо мезана мета дӯстон, ядди кори дига нокарда дорад ва ёра мекуна метатон. хулоса ина марҳамат бардори азиз, рафта аз наздик бибинед, ягон ҷои шумо хулоса кам намешавад. 285,000 сомонӣ нархи охирон аст. апамон рости гап гуфт 298, гуфтам не намеарза, хеле ҳадди аққал 285 ка 98 монда буд нархша. инам хел гап намхе ҳолат дӯстон. хона ҳамон ҳоҷатхона айни ҳол надорад. ами 3 дар хона метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. ин инҷа ҷои ҳаммом аст, ҷои ҳоҷатхона. хулоса бо форатон ҳоҷатхона ҳай у вехиде олда мекунем. ҳамсояра ғам наметиҳед. мегзарем ба эълони сеюмон. мо қарор дорем дар ҷамоати чи хоҷа раҷабов, агар хато накунам, деҳаи нонҷем аст, дар ноҳияи восеем дӯстон. 8 сотиқ замин. бибина ака, 8 сотиқ замин шербачӯ, 5 дар хона ки холи фундамент рехтагӣ. 5 дар хонара. ана ин дӯстон боз як хонаи 9 мешавад. метавонед ки шумо 2 тақсимаш кунед. як хонаи 4 ва як хонаи 5 карда мешавад. неҷа дар нош пур кардагӣ шербачӯ. хаки ра ҳисоби замин ам мегем, хато намекунем. 140,000 сомонӣ чотка нархай. нархи бад нест, нархи бениҳоят оли зебо. 140 та. гирд атроф маҳкам кардагӣ, я тараф шумодагӣ, чӣ ки хитон дида истодаем дӯстон. баланд кардагӣ 7-8 рият ба фикрам ки исмаи мулоқати чиндаган. документҳо ҳастай дар ноҳияи восе. тамоман масъалаи об ин мушкил нест дӯстон. мегзарам инак ба эълони чорумон. як квартира бениҳоят зебо баъри шумо пешниҳод мекунем дӯстон, дар деҳаи гирдоб дар шаҳри ваҳдат. бардори азиз, шумо да низ боша квартира аз кадом нуқтае ки набошад хулоса, ё ин ки хона, мошинҳо, ҳатто техникаҳо, фақат дар ватсап муроҷиат кунед. дар ютуб, тикток, инстаграм, дигар сомонаҳо хулоса мегирем. фақат барои бинандагон пешниҳод мекунем ки шумо зуд савдо кунед хонаҳои худтона. рақамҳои 024 04 76 76 дар ин телефони дастӣ аст ва 552 45 76 76 дар ин ватсап дорад. дар рақамҳои боло буда дар рақамҳои телефони дастӣ аст. дар деҳаи гирдоб ки дом бошад, доми 6 ошона аст. квартира низ дар ошонаи 6 қарор дорад. 2 дар хона 75 метри квадратӣ бо нархи 580,000 сомонӣ. мактаби рақами 71 дар наздикиаш аст дӯстон. я бача ободай сартон ай тиреза берун мекунен,
тамоми ҷо намоён мешавад. дар баландӣ бо сиваз ништияк. Инро фаромӯш накунед дӯстон. беморхона ва масҷиди аптека наздик аст. об дорад. ами хонара бардоро домсоз хидш кардаги. медонед на? панҷумин эълон мегзарем. ба дили пир дӯстон чизе ки ман барои шумо пешниҳод мекунам, ҳамаша ба дили пир ҳатман занг бизанед. бе мамнуният, бе ягон изо кашидан. хулоса бозихонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Меҳнат Расвет мега анами тарафуда. иборат аз 6 сотиқ ва 4 дархона, 120,000 сомонӣ нарх. ҳатман муомилаи зебо аз номи канали ман. боз рақамҳои 981 01 48 74 71 телефони дастӣ аст ва 997 00 70 34 ин ҳам телефони дастӣ ака. хулоса кор мекунам ҳардаш. ватсапашда нанависона, акам ватсап надорам. хона бошад нотамома, гирди ҳавлӣ бошад маҳкам кардагӣ, дорои 4 дархона ва 6 сотиқ. айни ҳол ҳолат дар ҳисоби коробка аст. ина марҳамат. эълони шашм мегзарем дӯстон. бубинед ака. дар ноҳияи Ҷайҳун дар бо газоблок анам хеле як хона сохтагиян ки ҳолат бениҳоят хуб. росте агар ҳавасат мекунад бодрои зиндагӣ некунӣ, эй кош гуфта 450,000 сомонӣ анамин хонара гуфта истодан. дорои 12 сотиқ замин ва 4 дархона. 3 комнаташ дӯстон 3/5 ҷай. 3 комнаташ. як меҳмонхонаи дигараш дӯстон 6/3 аст. кухни бошад 3/3. коридор бошад дӯстон 7/180. боз ҳаммом дорад 2/2. хонаҳои барак ҳам низ дӯстон дорад 4/4. 6/4 як склати дигар дорад. як склад ки шумо ашёи хитона мегзоред. хулоса складаш 2/4 аст. боз ошхонаи берунӣ низ дорад дӯстон. об ҳаст, барқ ҳама вақт ҳаст дӯстон. хона 2025 дар моҳи июл сохта шудаги. хулоса моҳи июли соли 2025 як сол шудаги бардоро. як моҳ пас як соли равона мешавад ба сохтани анами хона. то мағоза ва мактаб, масҷид ва трасса ҳамак як 300 метр дуртарака дӯстон. ҳуҷраҳо ҳама пур аз ободӣ. хулоса нағз чотка ремонтш бад нест. бардоро техпаспорт низ дорад. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастанд дӯстон. ягон камбудӣ нест. просто ки акамон гари несум дар кора мега ҳамин хонара бояд ма бифурӯшамаш. фақат ки пули нақд дӯстон, масъалаи аванс, кредит, дигар хулоса иваз шаве бигем не дӯстон, хеле вариантҳо надорад. то Мойка 1 километр тахминан. мактаб бошад дӯстон 400 метр. анам хел разница фарқ мекунад. Ҷайҳун ҷамоати 5 мега. ина марҳамат. мегзарем инак ба эълони ҳафтумон. бардор азиз, агар ки жалко набошад аммо лайкора бизанед дӯстон. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад охир. қа меҳнат мекунем. хоҳишмандам ака. подписатсия кунед шербачо. ҳатман барои хонаҳои хитона зуд савдо 3-4 канал дар YouTube, плюси Instagram, TikTok, Telegram хулоса дорем. хонаҳои шуморо дар дараҷаи максималӣ паҳн мекунем ки ҳамин шумо савдо кунед хонаҳои хитона. рақамҳои дар аввал ва ҳам дар охир буда аз маст марҳамат муроҷиат кунед. квартираи фурӯшӣ дар доми Ноҳошонага. доми Ноҳошонага аш куҷо бошад гуфтем дӯстон? дар ноҳияи Шоҳмансур тарафи 9 километрда и квартира дар Душанбе аст. 43 квадрат шербачое ки мекофтен ака. як комната то ҳадди ақал 300 350 355. ина марҳамат дӯстон. дар доми Ноҳошонага дар ошонаи 9 километр да дӯстон дар ноҳияи Шоҳмансур 355,000 сомонӣ айни ҳол гуфта истоданд. муомилаи зебо аз номи канали агентства беҳудаи нома гузоштагӣ нестем дӯстон. ба дили пур ҳатман занг бизанед.
ҳамомаш ҷудо аз ҳоҷатхонаш ҷудо. Ана ҳамиш мада боварк нагар бениҳоят маъқулай. санузел набошад, ами дилгиркунандаи рости гап санузел, ҳамон ҳоҷатхона як бошад агар. хуб, як дар хона аст. кухни дорад, ҳамон ҳоҷатхона ҳамаш хулоса ҳаст. ошонаи наҳамда қарор дорад. обу свет паста, яъни дӯстон кухничаша бинед. ништӣ агайда ҳами медрои зиндагӣ боварка агар обода осуда хуб аст. рақамҳои 987 88 боз 88 29 акамон ватсап дорад. қонуну қоидааш қатъи бардору тамоми чизи чораш қатъи мефурӯшад. стирални машина дигаре хулоса ҳамаш. эълони чандум буд, фаромӯш кардам. ман фикрам хонаи фурӯши дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ. як аз нуқтаи назари хитон дӯстон як аҳамият битен ҳамин хонара. ман фикр мекунем ки дар нархи худаш арзанда. бача бинин 6 сотиқаву 4 ҳуҷрагара акамон рости гап зурм омада мегӯяд дар қарз ғутидам. бояд ки ман мира саводо кунам. ина бардорҷоно 4 комната агар харидорӣ карданӣ бошед аз номи канали ман занг бизанед. бибинед ака ами 320 000 гуфтаи судан як 70% маблағи анами хонаро ку дӯстон метавонед ки шумо битенед 250 та 260 та мисол да дӯстон доред. метавонед ки амира битен бардоро хона да бидрома зиндаи кадам бигирен. мондагиша майда метенеш хулоса. инаи хеле варианту дар канали агентства то мехонашед бачо шумо аҳамият наметем просто. ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе дар ҷамоати қиблаи деҳаи Курпаи дӯстон анами 6 сотиқи 4 ҳуҷра 320 000 нарх. се то рақам аст 953 460 2901 WhatsApp ва 809 22 22 95 дар ин ҳам WhatsApp 905 59 22 77 дар ин дастӣ дорад дӯстон. любой хел шумо метавонед ки алоқа кунед. ака анами хонаи худат дастай хулоса мо харидор ҳастем. барен шер бачо аз наздик як маротиба бибинед. хонаҳо ҳамаш ремонт кардагиай. падвал шакимаш мода нишонам дӯстон 12 ба 3 як райга падвал дорад. гири ҳавли иштияк маҳкам кардагиай. обу свет ҳастай дӯстон. хона улаш сесиянш бениҳоят хуб. одамо ростига дар ана чоҳҳо об мегиранд. чоҳ барои об мекунанд хулоса бо битон ё ки об мехаранд. ин тарафо да об ҳастай дӯстон. ай бозори меҳргон ки шумо дида бошед 9 километр дуртаракай. у қайроҳи дуре нест. ҳавличаш хуб. ин тарафо ростӣ боду ҳавои тоза маъқултон мешавад. хулоса аз наздик рафта дидан боз хуб аст. ана ин меҳмонхонаи хонаи дароз. ака рости гап намедонем чанд ба чанд дай хонаҳо не ки калон аст. ина марҳамат бардори азиз ҳатман аз нами канали агентства боз муомилаи бениҳоят зебо низ дорад. муроҷиат кинед бардорҷонон. маҷбур намекунем тон не ки интихоби хуб аст. лайкора бизанед. хона мошини замин квартира боша бардорҷоно метавонед ки шумо муроҷиат кинед. агентства дар хизмат шумо. мо чӣ кор мекунем? ҳами барои хариди фурӯши хонаҳо ҳастем. бисёртар мардум моро тамошо мекунанд. дӯстон ба шумо ташаккур. то ҳамин дам бо ман будед. то наврҳои оянда худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.